салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародарони азиз, медонем имрӯз шумо барои чӣ дар омадем дар ин видео, ба хотире ки бисёри шумо эфир кардан наметонед, сабабаш чие ва намедонед. Ма агар ки чӣ дар ҳар як видеом гуфтестам ки подтвердид кунед каналатона, лекин шумо намекунед ва чие подтвердид ходи шумо дар ин видео мефаҳмем. Барои дастгирии видеоро лайк мебонем, поделиться мекунем ва далши видеоро тамошо мекунем. бародарони азиз, бисёре аз шумо савол метавонед ки ака барои чӣ мо медуроем 24 соат мега истифода бар YouTube ва ҳуй намекунад эфирҳои шуморо. Яъне ки бародаро каналҳои шумо подтвердид кардагӣ нестанд. Подтвердид роли асосии YouTube бозӣ мекунад ки вақте ки шумо дар ҳолати подтвердид карден, якм метавонед зиёдаи 15 минут видео ворид кунед дар каналтон. Дуюм, шуморо любой хел доступ метавонад ки любой видеода коммент кунед, яъне ки ҳамчун официални видео. Сеюм, шуморо доступ метавонад ки любой хел эфир кунед ба тамоми барномаҳое ки мо ворид кардагием. Яъне ки ду программае ки мо ворид кардем, шумо натонистед эфир карда, сабабаш подтвердид кардан аст. Ки мо подтвердид кардана ду видео ҳатто тайёр кардагием ки шумо подтвердид кунед, лекин видеоро сабабе ки шумо тамошо намекунед, ин меяй ошибкаи кори шумо. шумо видеоро дар омадин тамошо накунед, ин зарари шумо мешавад. Бародаро, ман видеоро кардам, ман видеоро тайёр мекунам барои шумо, лекин тамошо ки накарден, ин зарараш. Так что подтвердид кардана видео шумо ссилкаша описание дам. Мемонум медроин скачат, яъне медроин аму подтвердита чӣ хел мекунанд дар канал соли 2021. Бародаро, чизоре ки ман дар соли кадом запис карда истам, хоҳиш мекунем шумо ба равнаи ҳамун видеоҳо кор кунед. Ина ман ҳозири видеоро соли 2021 сар кардам. Муддати агар дар ҳолате ки навигаришид, бо обязательно мо видео мекунем дар ин мавзӯъ. ба ҳамон хотир хоҳиш мекунам бародаро, ҳар як видеоро дар вақти соаташ тамошо кунем. Баъзиё соли 2020 видеоро тамошо мекунед, ака чӣ нашидестай, айбан 1 сол гузашт бародар. ҳаракат намекунед, тамошо намекунед, актив нест дар тарафи шумо. ба ҳамон хотир шумо вақте ки ошибка кардем, видеоро пропускат кардем бародар, ин зарари шумо мешавад. ай ман як видео кардан, ман савт мекунам, нишон метам, мепартом. Лекин шумо ки тамошо наменед видеоро то охирам, медонед чӣ дар коре мегзаронеш меирава, лекин баъд меоем вақте ки важни ҳамун чиз шумо да важни дар кор мешавад бародаро, тупик да мезалтем. ин видеое ки ман мекунам бародаро, мада ягон чӣ фоида надора. Ҳамаш барои камбудиҳои шумо. Ман ҳамон қадар пасаратсия кардастам ки шумо камбудитонро ҳал кунед, и всё таки бо миёна хеле камбуди намегалтем. Так что подтвердид кардана бародаро видеош мондагия, ссилкаш дар описание медоем, подтвердид мекунед каналтона ва кадоме ки телеграм канал дорем, бидроин группада, уҷа бачаҳо бо нишонтон метавонанд кадомеш ки чизе савол дорам, мо дар ҳолате ки вақт надорем гап занем, яъне ки ҷавоб бутем дар дига социални сетамон бигем, фақат ягона дар инстаграм ки ссилкаи инстаграми мо дар комментария закрепид кардаге, танҳо ба инстаграм ҷавоб метем мо, тамом бародаро. Дар дига социални сетамон мо WhatsApp, Viber дига ёра истифода намебарем, ба хотире ки мо номер мемонем бародаро, монда шидагием айми одаморо. боварам кунед, безор мекунанд, соат 1, 2, 3, 4, 5 шаб занг мезананд. уже ма удалит кардам ҳама сайтҳома, кадоме ки навистен ҷавоб надодам бародаро, хафа нашед, мо уже аллакай ҳама сайтҳоро удалит кардем. Имо, Viber, WhatsApp вообще-то истифода намебарем. барои подпис чӣ кора бародаро, хоҳиш мекунем мара серьёзно қабул накунед, тари строго қабул накунед гап мара. Инстаграм да бидро бинавис, любой одамат ҷавоб метавонад дар Инстаграм, кадом вақте ин набоша, пасаратсия мекунем, ҷавобтон будем. Так что бародаро, яъне ки фаҳмидед сабаби чӣ будаст эфир накардани шумо, подтвердид кардани каналатон ва медонем подтвердид мекунед камбуди Инстаграм, яъне ки камбуди эфиротонро ҳал кунем бародаро. фаромӯш накунед. Так что зинда ва сарбаланд бошед то видеои оянда. хайр.